табиати афсункору дилфиреби манотиқи кӯҳистони мамлакат қалби ҳазорон ҳазор сайёҳони дохил ва хориҷи кишварро тасхир карда, ин мавзеъҳои дилрабо барои истироҳату фароғат мусоиду қулай мебошад. ноҳияи нуробод ки аз пойтахти мамлакат дар масофаи зиёда аз 120 километр ҷойгир мебошад, бо кӯҳҳои сарбаафлок, дарё ва чашмаи обҳои мусаффо, ҷангалзор, шаршараю марзорҳо таваҷҷӯҳи сайёҳонро ҷалб намудааст. сокинони меҳнатқарини ин ноҳия ин ҳама дороиҳои табиати афсункору нотакрори ноҳияро ҳифз карда, барои муаррифии шоистаи олами набототу ҳайвонот саҳмгузоранд. ҷамоати деҳоти Иззатуллоҳ Ҳалимови ноҳияи Нуробод дар доманакӯҳҳо мавқеъ дошта манзараҳои дилфиребаш ба кас рӯҳу тавон ва ҳаловат мебахшанд. дар ҳудуди ин ҷамоат мавзеъҳои зиёде бо рӯйдани гулу гиёҳҳо дар фасли баҳор аз ҷумла мавзеи Кул, Сари Мағзор, Дашти Роғун, Ҳавзи Истон, Шаршараи Барахистон, Ҷавчӣ, Сариҷӯй ва Шаршараи Дара бисёр зебою таваҷҷӯҳбарангез мегарданд. бо назардошти ин ҳама имконияти рушди сайёҳӣ дар қаламрави ҷамоати Иззатуллоҳ Ҳалимов масъулин дар пайи вусъати корҳои ободониву созандагианд. азбаски рафтуомади сокинон дар гузашта ба маркази ноҳия мушкил буд, масъулон азм гирифтанд ки бо ҷалби сокинон ба тариқи ҳашар дар болои дарё пули нав бунёд намоянд. ин тадбир дар кӯтоҳтарин замон амалӣ гардида, имрӯз рафтуомади сокинон бемамоният сурат мегирад. тариқи пули бунёдгардида ки масофаи роҳро кӯтоҳ намудааст, ба мавзеъҳои истироҳативу фароғатии ҷамоати деҳоти Иззатуллоҳ Ҳалимови ноҳияи Нуробод шумораи зиёди сайёҳон рафтуомад мекунанд. корҳои ободонӣ ва созандагӣ дар ҷамоати деҳоти мо бо суръат идома доранд. мушкилии зиёде ки сокинони мо солҳои зиёд мекашиданд, ин рафтуомад ба маркази ноҳия, ба маркази ҷумҳурӣ буд ки бо ҷалби мардуми деҳот, ба ҷалби сармояи худӣ мо ҳамин пули мошингузар аз болои дарёи бахш ки бо дарозии 130 метр мебошад сохта ба истифода додем ва дар раванди ин сохтмони ин пул 18 синфхона сохта ба истифода додем ва ду бунгои тиббӣ ва як китобхона сохта ба истифода додем. дар ҳудуди ҷамоати Иззатуллоҳ Ҳалимов таи солҳои охир корҳои ободониву созандагӣ авҷу суръати тоза мегирад, ки дар ин тадбири муҳим сокинон фаъолона саҳм гузоштаанд. шуғли аслии сокинони ҷамоати деҳоти Иззатуллоҳ Ҳалимов боғдорию чорводорӣ ва сабзавоту зироаткорӣ мебошад, ки онҳо дар ин бахшҳои соҳаи кишоварзӣ фаъолияти самарабахшу назаррас доранд. картошкапарварӣ ки дар ин минтақа солтосол рушд мекунад, хоҷагидорон бо истифода аз имконоти мавҷуда ва иқлими мусоид аз ин бахши кишоварзӣ манфиати зиёд ба даст меорад. дар хоҷагии деҳқонии яхагюсти деҳоти Иззатуллоҳ Ҳалимов имсол навъҳои Пикассо ва кардинал киш кардаанд, ки ҳосилнокии он дар ин мавзеъ то 400 сентнерро ташкил медиҳад. хоҷагии деҳқонӣ мо аз соли 1999 ташкил шудагиай бисёр дар соҳаи хоҷагӣ мақсад картошкапарварӣ, ғаллакорӣ, соҳаи чорвопарварӣ, боғдорӣ, занбурпарварӣ бисёр имкониятҳои зоид дорад. имсол дар майдони 22 гектар картошка коридагием, майдони 30 гектарда гандум, зағир, лубиёгиё, каду, ҳама ҳамин чизора мақсад ки коридагием бисёр ҳосилҳои хуб метавад. порсол ай картошкаи кардинал мақсад мувофиқи таҷриба кардем то 400 сентнер дод. картошкаи Пикас то 300 сентнер. ғалладунам бошад то 20 сентнер то 30 сентнер доданд. дигар зироатҳошам ки боша ҳосили хуб доданд. аки имсола мина нашана мои мақсад картошкашам, мақсад ғалладунашам мина боғотшам мина имконият мақсад хуб ҳастанд. лекин хоҷагӣ деҳқонӣ яхагӯс шароитҳои ҳама чира дорад. мақсад барои кишти картошка ва ғаллаву боғпарварӣ ҳамино аслан ҳамин деҳа бо бисёр деҳаи меҳнаткаши хубанд. ғайр ай картошка, пиёз, помидор, ҳама ҳамин чизора дар ҳамин хоҷагӣ деҳқонӣ яхагӯс, капуст, болгар, гулкарам, ҳама чиз дар ҳамин деҳа, ҳамин бозори ноҳияра 80% бозори ноҳияра ҳамин хоҷагӣ деҳқонӣ яхагӯс аз ҷумла ҳамин деҳаи яхак ташкил мекунад. то ҳозир ай тамоми ноҳияра ай белики мақсад кӯчати ҳамин помидор, болгарӣ, капуст, гулкарам, пиёз ҳамин деҳаи яхак таъмин кардашад. ҳамзамон рафти корҳои саҳроӣ дар хоҷагии деҳқонии яхагюз дар сатҳи зарурӣ ҷараён дошта, деҳқонон барои гирифтани ҳосили дилхоҳ софдилона заҳмат мекашанд. ҳамин деҳаи яхагюз 70-80% ҳамун захираи дусолар дорад. ҳозир мики ягон чизҳои картошкаи нав, пиёзи нав харидагӣ нест. ҳамун захираи соли гузашташа.
غلطونه هم که باشن دارن در ذخیره‌هاشو برای یک ساله دو ساله رو دارن. بعضی مردم مثال چوار پرورش میکنن، مقصد گاو، گوسفند، بز. برای از خود کردن زمین‌های بکارخوابیده و از گردش کشاورزی دورمانده در جماعت مذکور تدبیرهای سریوقتی اندیشیده می‌شود. زمین‌های حدود این جماعت حاصلخیز بوده، خوجگیداران از کشت سبزوات و زراعت‌های کشاورزی حاصل زیاد می‌گیرند. ساحه باغداری نیز در حدود جماعت دهات عزت‌الله حلیموف پیشه سردرآمد محسوب می‌یابد و از این رو خوجگیداران میدان باغ‌های نو را زیاد می‌نمایند. باغ‌های سیب و آلو، چهارمغز و دیگر نامگوی میوه‌های صادراتی در جماعت دهات عزت‌الله حلیموف امسال نیز حاصل فراوان دارند. وسیله روزگذرانی مردم دهه‌های جماعت مذکور محض زراعتکاری و چاره‌داری و باغپروری است که در برابر تأمین روزگار خویش اینچنین در فراوانی بازارهای وادی رشت و دیگر شهر نویها سهمشان فعالانه می‌رسد. حدود جماعت دهات رو زیاده از 13790 گهتار زمین تشکیل می‌دهد که از این 750 گهتارش رو زمین کورم تشکیل می‌دهد. زمین‌ها پرثمر استفاده برده می‌شوند. با دهه‌های امساله برای کیش هم کشت غله‌دانه و هم برای زراعت‌های کارتوشکا و زراعت‌های تکنیکی مساعد اومده ایستاده است. چطوری که می‌بینید از ما در سر کاری دهقانان قرار داریم که حاصل کارتوشکا به‌نسبت نموش حالتش خوب است. طبق دورنمای استحصالی 142 گهتار تشکیل می‌دهد که 85% نقشه رو تو امروز ما اجرا کردیم. غله‌دانه نیز نموش خوب است. در جماعت دهات مردم به همه گونه زراعت‌های لوبیایی کرم و کدو کشت میکنند که حاصل فراوان میگیرند. بخصوص همین خوجگی دهقانی که حالا قرار داریم، خوجگی دهقانی یخاگیوس اساسی زمین‌های آبی جماعت رو تشکیل میکنند که پورا به زراعتکاری وابسته شدند که قسمتی بزرگ ناحیه رو محصولات همین خوجگی تامین می‌نماید. اینچنین ساحه باغپروری در حدود جماعت 80 گهتار باغ رو تشکیل میکنند که در سال جاری 2 گهتار باغ نو میاد گرده که نشون نمایش خوب شد. سال جاری حاصل باغ خوب است، فراوان است. بود هوا امسال مساعد اومد هم برای باغپروری. ساحه چاره‌داری در حدود جماعت نیز ترقیاتش خوب براه مونده شده است که در سال جاری سرشمار مال میده به 12650 سر رسانده شد که نسبت به سال گذشته 1600 سر زیاد شد. اینچنین در حدود جماعت دهات ساحه ماهی پروری براه مونده شده است که در سال جاری ما در حجم 1 گهتار و 20 سوتیق حوض ماهی پروری تشکیل کردیم و ماهی رو در اونجا حوض پرورش براه موندیم که خوب پرورش یافته ایستاده است. عموما جماعت دهات ما تا یک کشاورزی رو خوب براه موندن و در تامین امنیت اوضاع کشور سهم خود رو گذاشته ایستادند. زمین‌های ساحلی دریا تل و تپه‌ها و نزد حولگی در جماعت عزت‌الله حلیموف ثمرانک استفاده کرده شده. اهل زحمت از کشت زراعت‌ها حاصل زیاد می‌گیرند. امسال نیز در این منطقه علف‌های خودروی و میدان نوشخزار نشأونما و سبزیش خوب دارند. ساکنان به قدر کافی خوراک چاروا ذخیره نموده، اینچنین به چاره‌داران دیگر شهر نویه‌های مملکت امکان کمک رسانیدن را نیز دارند. از فعالیت باثمر دهقانان در استفاده مقصدناک و عاقلانه زمین در جماعت دهات عزت‌الله حلیموف ناحیه نورآباد عیان است که آنها ذخیره 2 یا 3 ساله مواد غذایی را تأمین نموده سطح زندگیشان سال تا سال بلند می‌گردد. кишоварзӣ яке аз бахшҳои асосии кору фаъолияти сокинони ноҳияи шаҳри туз маҳсуб ёфта барояшон воситаи асосии истеҳсоли маҳсулот ва манбаи даромад ба ҳисоб меравад. заминҳои короми ноҳия 8840 гектар буда дар он 2316 адад хоҷагиҳои деҳқониву фермерӣ ба кори хоҷагидорӣ машғул ҳастанд. тебқи иттилои масъулини соҳа нақшаи содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ноҳияи шаҳри туз 5750 тоннаро ташкил менамояд ки то имрӯз аллакай 3322 тонна иҷро гардидааст.
кишоварзони ноҳияи шаҳри Туз имсол дар майдони 550 гектар кишти полезиҳо гузаронидаанд ва аллакай ҳосил пухта расидааст ва соҳибкорон дастранҷи марди деҳқонро аз сари замин харидорӣ карда пешкаши сокинони мамлакат мегардонанд. мо соҳибкорони шаҳри Турсунзода имрӯз ба ноҳияи шаҳри Туз омада маҳсулоти хушсифати деҳқононро харидорӣ карда ба бозори тобаи марказ дастрас мекунем. соҳибкорои дохили ҷумҳурӣ аз ноҳияҳои тобаи марказ ва шаҳри Душанбе нисбат ба дигар ноҳияҳо тарбуз ва харбузаи ноҳияи Шаҳртузро наск харидорӣ мекунанд. сабаб он аст ки ноҳияи Шаҳртуз аз лиҳози гармӣ бениҳоят гарм аст. ҳамун фотосинтез, ҳамун нуриҳое ки дар таркиби тарбуз дар кор аст дастрас шудагӣ ҳастанд, хуб мегиранд ва маззаш болаззаттар аст. бинобар ҳамин сабаб бисёртар соҳибкорҳо аз ноҳияи Шаҳртуз полезиро харидорӣ намуда ба бозорҳои дохили ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ содирот мекунанд. кишти кор дар ноҳияи Шаҳртуз дар ҳамаи бахшҳо рафта истодааст. аз он ҷумла мо дар ноҳияи Шаҳртуз дар майдони 5250 гектар кишти пахта гузарондем, дар майдони 550 гектар кишти полезӣ дорем ва дар майдони 529 гектар кишти пиёз доштем. аз он ҷумла 176 гектар помидор дорем ва таи 40 гектар бодиринг дорем ва дигар намуди маҳсулотҳо. умуман нашу намои ҳама намуди зироатҳо бениҳоят хуб шуд ва бояд қайд намоям ки имсол мо аз киштеки пиёзе ки кардем то имрӯза зиёда аз 16 000 тонн истеҳсоли фақат пиёз кардем. аз он ҷумла полезиҳо бениҳоят ҳосилаш хуб аст. мо ба деҳқонон ҳамчун аз нигоҳи мутахассис ҳамчун мутахассис маслиҳат дастем ки фақат дар байни пахтазорҳо ва кишти кор мардум аз ҳамин боду ҳавои муносиб имконият истифода бурда бо сурат корро пурзор намоянд. 1068 адад хоҷагиҳо дар ноҳияи шаҳри Туз ба самти пахтакорӣ машғул буда ҳамасола аз сабаби ба даст овардани ҳосили дилхоҳ даромади хуб мегиранд. тибқи дурнамо ин мавсим кишоварзон дар майдони 5250 гектар 7 намуд тухмиҳои ба обу ҳавои ноҳия мутобиқи пунба кишт карда аллакай коркарди байни қатори ниҳолон ва ғизодиҳӣ дар сатҳи лозима ба роҳ монда шуда нашъунамо ва шонабандии ниҳолон хуб мушоҳида мегардад. имсол мо дар майдони 5250 гектар кишти пахта гузарондем. аз ҳамин навои пахтаи мо флеш аст, флора аст, кармен аст, тоҷикистон аст ва имсол нави тобонам шинондем дар мавзеи қирҷо. аз он ҷумла як нави туркия аст ки номаш эдеса аст, тухми луч аст. аз ҳамаам овардем шинондем. бениҳоят нашу намош хуб аст. то имрӯза мо дар майдони аз ҳамин майдони 5250 гектар кишти пахтае ки дорем зиёда аз 750 гектар аллакай ғизои дуюма додем ва айни замон дар ноҳия пурра ғизодиҳии дуюм рафта истодааст ва ин пахта ҳосили хуб аз коркарди хуб боду ҳаво бениҳоят муносиб аст. фақат акмо ба деҳқонон тавсия дода истем ки корро дар байни қаторҳои пахта хуб ба роҳ монда то 40 сентиметр 45 сентиметр аз баъзе қартоамон аз қартои пахта ҳосил гирифтанон мумкин аст. кишоварзон ҳамасола кӯшиш бар он менамоянд ки аз як замин 2-3 навбат ҳосил ба даст биёранд. ба ҳамин мақсад заминҳое ки аз он ҳосилро ҷамъоварӣ карданд аллакай дар қисме аз он кишти зироатҳои ба ин айём мувофиқро ба роҳ монда боқимонда заминҳоро барои кишти дигар маҳсулот омода менамоянд. мувофиқи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат баҳри захираи кофии хӯроки чорво барои 2 соли баъдӣ аҳли заҳмат дар ин самт низ корро дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ намуда аллакай даври сеюми ҷамъоварии бедаро ба анҷом мерасонанд. дурнамои солонаи захираи хӯроки чорво дар ноҳия 23858 тонна буда то имрӯз беш аз 9000 тонна ҷамъоварӣ ва захира карда шудааст ки қисми беши онро алафҳои табиӣ ташкил менамояд. иштирок доштем дар вохӯрии пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарами Малӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара. ҷаноби олӣ дастури супоришҳои хешро доданд ба ҳамаи шаҳр ноҳияҳо ки аз ҳамин боду ҳавои муносиб истифода бурда ҷамъоварии хошокро дуруст ба роҳ монанд. ба ҳамаи ташкилоту муассисаҳо ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонӣ аз он ҷумла хоҷагиҳое ки ба чорвопарварӣ машғуланд дастури супоришҳоро додем. ҳатто дар ноҳияи Шаҳртуз 11430 гектар кишти ғалладонагӣ доштем. мо ҳамин ҷои ғалларо баъди даровидани ғалла супориш додем ки ҳамаи ҳамира кип карда ҷамъоварӣ карда дар як ҷо захира кунем. дар ҳамаи ҷамоатҳо мо ҷо муайян кардем, ҷамъоварии хошокро ташкил карда ҳастем.
қобили зикр аст ки яке аз омилҳои фаровонҳосилӣ ин сари вақт тоза намудани заҳбуру заҳкашо ва хуб гардонидани ҳолати мелиоративии заминҳои кора маҳсуб меёбад. бо ҳамин мақсад масъулини бахши кишоварзии ноҳияи шаҳри Туз бо истифода аз шароитҳои мавҷуда дар ҳамбастагӣ бо хоҷагидорон заҳкашу дигар иншооти обрасонро тозаву омода месозанд. давоми соли ҷорӣ беш аз 20 километр чунин заҳкашо тоза карда шуда, бо ҳамин раванди кор бояд дар ноҳия давоми сол 44 километр заҳбуру заҳкашо канда шавад. ин боғҳои пурмева чанд сол қабл дар ҷамоати деҳоти тоҷикободи ноҳияи вахш бунёд карда шуда буд. дар заминаи татбиқи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои 2 давра деҳқонони таҷрибадори ноҳия ниҳолҳои меваашон содиротиро мавриди парвариш қарор доданд. ба гуфти боғдорон ин ниҳолҳои дорои сертификат буданд ва имрӯз собит карданд ки самараи меҳнату заҳмати олимони соҳаи боғдории тоҷик натиҷаҳои хуб ба бор овардааст. 12 гектар боғ кардем барои пеш ами мардуме ки дар мо ана то 20 каса кор мекунад зиндагиша барои пеш бурдан ташкил кардем. олуе ки шумо мебинед дарҷа мебинед ин олуе аст ки ҳама вақт талабгор дар тарафҳои Россия мебошад. ҳозир мо чинда истодем инҷа қирғизистон ва қирғизистон бо Россияшон мебаранд. ҳамаи ҳамин корон барои пешрафти зиндагии ҳамин мардуми Тоҷикистон аст. тавре маълум шуд дар ин боғ себу зардолу ва гелосу олу парвариш карда мешавад. ниҳолҳои пайвандӣ, парвариши хуб, риояи технологияи истеҳсоли мева муҷиб шуд ки ҳосили боғ ҳаҷман калону хуштаъм гардад. ба гуфти боғдорон ин як олуи навъи русӣ аст ки ҳам ширину калон аст ва ҳам барои содирот хеле хуб мутобиқат мекунад. чаро ки то 15 рӯз меваҳо чунин тару тоза дар ҳолати табиӣ мемонанд ва онҳоро ба ҳар гуна роҳҳои дур ҳам содир кардан имконпазир аст. имсол барои боғпарварон хеле соли хуб омад. меваҳои боғ чунин калону сифатноканд. 5-6 дона олу қариб ки 1 килограмм вазн дорад. дар ҷамоати деҳоти Тоҷикободи ноҳияи вахш ҳар сол то 400 тонна меваи олу истеҳсол карда мешавад. кишоварзон бештар аз 320 тоннаи онро ба хориҷи кишвар содирот мекунанд. воқеан ҳам боғдорӣ бахши даромадноки хоҷагии халқ дониста мешавад. зиндагии осудаи ин хонавода аз ҳисоби даромади боғ таъмин гардида, ҳамзамон дар ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ замина фароҳам овардааст. дар ин ҷо 40 нафар ҷавонону бонувон бо кори мавсимӣ фаро гирифта шуда ҳар рӯз то 30-40 сомонӣ музди меҳнат мегиранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Тоҷикободи ноҳияи вахш чунин боғҳои намунавӣ кам нестанд. натиҷаи ҳамин гуна боғҳои босамар аст ки нақшаи содироти мева ба хориҷи кишвар аз ҳисоби ҷамоати деҳоти Тоҷикобод барзиёд иҷро мегардад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Тоҷикобод 160 гектар хоҷагиҳои деҳқонӣ ба боғпарварӣ машғуланд. хоҷагиҳои деҳқонӣ боғпарвари ҷамоати деҳоти Тоҷикобод навъи растаниҳоро дар боғҳояшон парвариш мекунанд ки онҳо интенсивӣ буда дар бозор харидорҳои зиёдӣ доранд. ҳар сол дар ҳудуди ҷамоат аз боғҳои ҷамоати деҳоти Тоҷикобод ба хориҷи кишвар маҳсулотҳои боғдорони ҷамоат берун бароварда мешавад. худи ҳамин сол то имрӯз қариб 315 тонна маҳсулоти боғдории хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Тоҷикобод аз ҷамоат аз ҷумҳурӣ берун бароварда шудааст. ҳозир мо дар боғи хоҷагии деҳқонии Миробод истодем, шумо худтон дида истодем ки ин 13 гектар замина ҳама намуди ки дар ҷа парвариш карда мешавад, аз он ҷумла ина олу болу навъи ба сифатиши бозоргузар, себ, зардолӯе ки аз вилояти суғд овардан дар ҷа ҳам навъи дар бозор савдо мешавад, ҳам навъи ки ғолинг мекунад, аз он хушк карда мешавад. ғайр аз ин гелос, бодом, баъд хурмо, чанд намуди хурмои пешпазак дерпазак дар ҳамин боғ парвариш карда мешавад. ҳосил ки хуб ва мева ширину хуштаъм бошад, харидор худаш пайдо мешавад. соҳибкороне ки ба содироти мева машғуланд, ҳар сол аз ҳисоби чунин самти фаъолият даромади зиёд мебинанд. ин соҳибкорон аз ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд барои содироти олу омаданд. ба гуфти онҳо ин нави сифатноки олу дар бозорҳои шаҳри Хуҷанд ва хориҷи кишвар муштариёни зиёд доранд. як ҳафта шуд ки ҳаминҷа омадид вай када истодем, қатъиян моно кор када истем. бурдостим Хуҷанд панҷшанбе
میبریم میسپریم آلو سیب بارشون گیرون رفته استیم چی بود است میواش میوهشون ناز است صفتشون ناز خوشمندا باشن به ملال لیکن میوه نازی هم دور به میرفتنی با مزه صفتشون ناز میوه رو در شکل تر و تازه و خشک‌کنیدن صادرات میکنند. هر سال تا 100 تن خشک میوه های آلو تیار میکنند که در بازارهای بزرگ کشور روس طلبکاران بیشتر دارند. برنامه رشد ساحه باغ و تاکپروری برای 2 مرحله در ناحیه وخش بر زیاد اجرا گردیده. میدان باغ‌های میوه دهنده و نمونوی 1500 گکتار را تشکیل میدهند. این سیب‌های باغپروران جماعت شهرک کیروف است که با فدراسیون روسیه صادرات می‌شوند. در چنین ماشین‌های بزرگ یخداندار سیب‌های آبدار و شیرین وطن ما را به مملکت‌های دوست انتقال می‌دهند. نتیجه مهنت پرثمر کشاورزان ناحیه وخش به آن موجب می‌گردد که سطح زندگی دهقانان به مراتب بهتر شود. در جماعت شهرک کیروف در 4 فصل سال از زمین بهره برداری می‌کنند. کشت تکراری شالی در زمین‌های خالی شده گندم و سبزیجات به ثمر رسانیده شد. بعد از جمع‌آوری حاصل شالی باز در این میدان‌ها غله و یا کارتوشکا کشت می‌کنند. امسال در میدان 493 گکتار بعد جمع‌آوری حاصل‌های سبزیجات و غله‌دانگی کشت تکراری به نقشه گرفته شده است. تا امروز در میدان 60 گکتار کشت تکراری شالی گزارنده شده است که موافق نقشه باز در میدان 80 گکتار جمع 146 گکتار کشت تکراری شالی گزارنده می شود. این چنین کشت تکراری در میدان 40 گکتار دیگر سبزیجات ها، لوبیاگی ها، موش و دیگر نمود غله‌دانگی ها کشت کرده می شود. یگان وجب زمین، یگان گکتار زمین خالی نمی ماند.